زنگ میزنیم سیوان برات. Egnatlо. Чи гнат кеси то? Иджа интервью соз габза, уважительно габза. Кыл. як савол кам брат. Кыл. Бо мистер Кюба бой доди, ту гирья кадаги. Дига просто кудаги. Конечно, просто вай. Мақсад агар ту дар ҷои Сиван мебуди. Трам, например, Бахшиш мепурсидам. Гӯш брат. Мара мақсади давлод медиа дар омаданам ин буд ки ман дар худам мухлис ҷамъ кунам, ёра типа кидат кунам, шуморо продвигат кунам. Футбол, баскетбол. Баскетбол, балабол. Тевай зура. Чиба брат? Мистер Хе. Салом алейкум акаҷон. Салом алейкум. Хуш омадам. Хуш омадӣ дар меҳмонӣ. Азор омад, раҳмати калон ака. Хай имрӯз як чорта чахчах мекунем брат. Адуши ака раҳмат барои файрут кардантон барои адуши. Раҳмат ту омадӣ брат. Адуши ака. Чӣ мора просьбаи мора Без проблем ака. кади омадӣ раҳмати калон брат. Хай мегзарем ба савол. Гап нест ака. Саволи якуми ман брат. Чӣ ба ники мистер Хей ки пештар буд, ту шам будӣ, а? 100%. Ман шамик будам, ба шам шидам. Шамик будӣ, Ба шам мистер шидӣ. Хей. Баъд мистер Хей шидӣ. 100%. Мардум мегӯянд чӣ ба ники мистер Хейра дузидӣ? Шамик будам ака, вақтиша шамик будам, вақтҳои дар хуҷанд батл шида буд. Пешаваям шамик будам. Аку вақт реб да уқа чӣ набудам, батл шида буд, ҳамунҷа номнавис кардам, вақте ки дар хуҷанд таҳсил мекардам, мехондам якум курс. Баъд Сиван мада чӣ кардагия короче, биё ҳаминикта калтатар кунем, шамик нев шам кунем. Ман розӣ шида будам, ҳамчен баъд ҳамчен шамик нев шам шида будам. Мистер Хей чӣ ба? Мистер Хей вай кумирам буд, кумир детства. Кумир детства мистер Хей, барои ҳамин никаша гирифтӣ? Бас кардагия Хей аки ягон ҷои чизаш нест, маъқуле ҳамун одам, бисёриён мегӯянд ки мақсад та дыздиди сӯса. Не, ман на номи вай аз зинда карданиам, на номи чӣ, просто ҳамихи хостам мақсад. Рас вай кумират мистер Хей, ба фикри ту чӣ барепа бас карду? Агар давом медод, ҳамун реально зуд мешид. Вай ака фаҳмид ки ҳай чиз толкш нест, барам қабас кард. Связда ин хаташ гап бизан. Не, братчикаш рости гап нависта буд, не ки братчикаи радноиш нависта буд ки мақсад ҳамун акаи ман исӯса хай чахчах карда будем исӯса. Гуфт ака кору бори худаш қатия. Хай ман гуфтам салом гӯша тамом чӣ кам нафтам. Шуд. Раҳмат. Хай брат, ин темаро маҳкам кардем. Темаи дигар барои чӣ сектор 1 чӣ хеле ки сафтави пештараш буд, уҷада буд Mfavik, уҷада буд BIG, уҷада буд Сиван, уҷада буди ту, бу ки буд? Бача ака бисёр буданд талант. Реперои шинохта. Сахиб буд. Сахиб Седволф чоткия. Чӣ ба ҳамин мақсади саволи ма ҳамин ки чӣ ба ҳамин группа распад шуд? Тамом. Хеле версияда ака ба гуфти ман вақте биаҷиа гирифта будам, рости гап ман розӣ набудам. Бачако ҳеч ка розӣ набуд. Вай ҳамун Сиван чӣ хеле маҷбурӣ дохтак даҳам дурун. Рости гап да мақсад ман намехоҳам хеле дурӯғгӯ исӯса. Просто вай аз Сиван намедонам худаш гирифта буд. Хай ба ҳам хеле бо худаш кан чӣ хеле ки намедонам барои чӣ. Айвонай биаҷи. Худаш мега ман далбаёбам. Дуромад гуфт ки короче ман раҳмат ки қатъимон ҳаракат кардем исӯса, ҳама каса исӯса. Хай мебурам ака ура ки немега, ки нара мега. Ман да наоборот бо маъқул шуд ки ҳамун бача рафт ай группа. Mfavik чӣ? Mfavik ака бори Сиван мекард, исӯса мекард. Хай ӯ да ба фикрам ки ягон предложение нақс шидага ба фикри ман ҳамун канали Today ҳамун қад часпид консерт исӯса. 100% ман ягон хибахилӣ надорам. Ман чизе ки дидам ҳамунро гуфтестам. Просто вақте ки состави пешинатон буд, бисёр гапҳои громки гуфтагида ай группа, мақсад ки гапҳои чӣ хел
мо группаем, мо до конца Сад мерем, мо ҳама вақт якҷоем бародарем, но в итоге распад шуд. Фавик мада манқул в плане того, что ки фақат группара муаррифӣ мекарда любой ҷо фристайлери сол шуда буд, висус шуда буд, фақат муаррифӣ мекард. Фавик респект, бачаки созай вай. Просто хай мумкин предложение нақш дага акаузи медоне хитон ки сум роли соза бозӣ мекунад. Хеле Фавикам рафта пиштаму, Сиваншам рафтагиай. Мумкин биайҷи, хай биайҷи это понятное дело, что у бача чисто пай хадашидаги буду беуам. Ну ка дружни набудем, ака хеле ки ҳози мо дружнем, клан пешинаи хеле набуд. Ина ҳози алҳамдулилла. Ҳози ки дар группа? Ҳози Махачай, Сед Волфай, Алияй, Хеденай, Делай Эдвардай бахаду. Делай Сивана? Делай. Сектор 1 да? Сатвоизо, ҳамаҷа буд вай. Эдвардам чемпион шудага, Делай хай финалист бутам, Эдвард қад биромадаги. Фавика Сиванам ёра гирифтан, хчон биромадам, ҳам хеле тема шуда буд. Хай мо розӣ будем ки ҳам бачако группаи мо да будрояно, ки хай хчон рафтам бадиам яка. Хай там уже другая версия уже. То, что вай рафтан, это уже отдельная история. Да хуҷам, вақте лигада гуфтам ки баъде ки батла бо мистер Кюба бой додӣ, ту гирья кардаги. И гап ростае? Ака эмоция буд не ки рости гапу батл да, аму любой одами аму ҷадаги будаги будроян камин то шабхам ҷа любой кас победителя мега ки шамай победитель. Барои ки ака раскрити тема вай раскрити темам кадаги набуд, сеюм раундам вообще тема додаги будан спецзадания, вай вообще не в тему, якам раундам не в тему буд. Не ки будҳо махма гум кадаги будам, я бор гум кадаги перебиват кадагиам. А то, что ки ма уда бой додагим, не это, короче, бакала намегирам. Ма бридаги шама, ягон батла бой додаги нестам. Ба фикри ту буридаги? Конечно, просто ваёхчон. Мақсудит кардам? Конечно, баъди тема дальше рафт, ма диз дадагим темаи бумеранг, диз дадагим судиё да уҷа судия Бижан буд, Шалом буд, бо ки буд намедонам, короче. Баъд Ҷемик, баъд короче Ҷемик худаш баъд бо омадам хуҷанд омадам, дем курсим саршидиста буд ва фикрам ки ҳо ҳам хебад. Ба омадам короче ёки якам курси, ами баъди феврал омад, баъди январ омадам, каникули январ. Омадам Ҷемик худаш гуфт ки мақсад ай хатлони бачакҳои мо ай суғдан, мо да айб мешава намояндаи хатлон биёяд да суғд, финал бибирояд. Мо ага не учен қатъи акай Сахиб, салом алейкум акай Сахиб, мо маслиҳат кардаги будем ки антибатл мекунем финала. Мо уже теорӣ ба ӯ дидиста будем. Худаш 100% медона. Ки мақсадам хеле шид бад. Хай ман дига чӣ мегум? Ба ман дису. Эмоция додӣ, эмоция додӣ. Эмоция. Насамдари гирья кардагӣ барои ки бой додӣ. Не ки ман розӣ нестам да ӯ чиз. Бой додаг нестам, будроян комментора бихонам. Ҷа майра 100 бор дига такрор мекунам. Ман ӯра бридагиам. Фаҳмом рафт. Хайр, биё медонам ки нашод ин тема бисёр тра мепурсанд одамо. Нашоди тема ба фикри ман ҳама ба интересна ки чӣ ба мобайни ту Сиван конфликт шид. И тема брат реально мадам интереснай. Барои ки ман фаҳмидам ки ту Сиван як ҷураи зур буден. Мужики зуре ба. Танҳоре будане. Конечно, ҳаё да. Бародар буден. Мақсад чӣ что он мог такого сделать, чӣ кор мекард ки ту да дист задиву мисол иқа тема шуд. Изначально бигум ака или как? История дахл ки чӣ баъд хел шуд? Короче, батли Lonely Сиван. Да ёдтон боша агар. Амучен хай как бы ма қатива як группаи ма вакара ҳурмат мекардам амучено. Мақсад ранги якам буд. Да любой ҷа пиштиваи ма фахр мекардам. У вақт ака на звезда буд, на ҳечи буд. Ягон хеба хеле шам надорам мисли усу. Пацани ровни буд ака хай чӣ бигум ма мақсад батли Lonely Сиван буд. Батла мегзаронанд. Равиши батл Сиван қатъи Lonely ғалда буд, амуҷа ҷрибёв карда. Мақсад Lonely шам қатъи шиштагиам да аму Сиван шам. Сиван ахаям мешиносам. Ам Lonely да амуҷа як мор дидам. Хай батл доштан. Тоҷикистон будӣ? Ман хуҷанд омадаги будам Душанбе. Сиван наомадаги будай Россия.
Ama kasa da job den Favik but Sivan but Desam Mabdan lonely but короче ама сад фоиза бад явай хай бома короче чико кардам бад короче батли амуши батли вода мақсад чихеле шумо да маълума мисол агарам батли деги бошем барон мехеза задивад мекина ай волидайни Сиван исуса ба короче чихеле мешава ки хай акма тарафдори Сиван барои ки ай группа май вай барои ки мо конкурент мешидем бояд любой кланқати хезе буд вақт ай тим хай ва хай мо дарафти сабад любой кланқати мо бояд конкурент мешидем короче гузонда кабад барон чӣ бугум вай барон зад башад ама дига неинтерес нашуд Сиван гап задам ман любой ҷо бирам любой кенти Сиван мегам мара ки тра таъриф мекунам значит я того достоин короче ман мақсад ягон хе баъди давай надорам ягон чи надорам просто вай гузонд нашуди темаи вай мада неинтерес нагап задам ка гап бахидам не бояд брадо химоя чира фаҳмем ки ман афсота ки нафаҳмидам чӣ ба конфликт шуд ай пишти ки мисол барон ура гап зад ай пишти дис неу ай пишти long mix мон вай long mix мон да оно гӯш кардаги бад намайдонам чико кард вай ягон чи зад кайф кард чун бад дромад навист ки ямо бади long mix ки мақсад ман сториси шадид абдам ба фикрам шумо long mix кардем шумо да намёк кардагин ё чи ягон хе намёк кардагин аст ман намёк кардагин давай ао дромад ки то што шумо ҳаматон да ман намёк додаем ман гап занам мегирам хеле мекунам хай ки инстаграм ман бародари дига медурам ман худам намедурам рости гап хелашда паси кор борам исуса одами зангир хай шумо худон чи хеле мефаҳмед 100% мақсад ба медурам группа а инстаграм ман дига кас медура ку мисол у видео галасавои ақлаткадаги ва мегира группа мекунам бачакои сектор да то што ки вай гуфтаги ҳаматаи хеле мекунам аму пацан Сиван хай ман ура медонам да ё да ки ҳурмати ё мақсад хай ки шапалок неста вай хадши метрай вай ҳурмат не ки мекардам ба худо ҳурмат дараҷаи олӣ да буд худаш медонад даже худаш мумкин подтвердит кунад гап чапа хай короче медурам группа уҷа наезжат кардеса да Эдвард наезжат кардеса да акай зандор кӯдакдор номеру табитаи суса ман меом ба сарта хулигание ки вай кардеса ака ози ба сар як каса 20 каса мебара хулиганира мо синфи наҳми даҳмида кардагием максимум то 11 кардагием ман хеле баъд нам хеле темаш кавчи гапо гирехт ман зангш задам нагирифт аввал да инстаграм баъд гирифт ман умра бардошт телефона гуфтам чӣ претензия дорӣ ҳичи гуфта хай чӣ боша гуфтам биҷиқ биши мақсад лишни гап наза ман биём қаттаъ нагам мезанам ба уҷа тағоиш хича қуш карда додараш хича қуш карда тағоиш бо бахшиш пурсида тағоиш ақлат безеб кардаги тра ай свитой растаги ай пишти реп это мара неинтересно гап чап хай президент ман гуфтам мухлисоба мо ба интересна короче мақсад ҳамин ки вақте ки батли лонли кати Сиван барон Сивана ақурат кард ту да сах расид ки Сиван шумо Сиван аз заступица карден ай қафои Сиван хестен бо Сиван гапи шумо чи накарду шумо да мақсад шумо да не хеле темаш хиёнат карду пеши барон рафт ҳамин чи сах расид вақте авлодмедия рафт рости гап худша медона авлодмедия вақте рафтагаму ман ягон трекша ба худо полни гӯш кардаги нестам хотя баъди авлодмедия рафтанаш чанд бор занг задаги ай трекоша тайёр кардаги ман аз хондаги ай чанд бор ҳурмат бидучен просто баъде ки ҳақурат кард ман мисол агар метонистам ки хеле хелат нашина кунам қатъиян одам ки мисол худаш да давай одам скрини битова не ки да аму ман пацане кинагир нестам да ёда ба худои хеле пацане кинагир нестам просто поступкаи ҳамон мада нафорид ба худо ози любой кентиш аму жалоб дора любой кентиш поступкаш балаболай вай да ёд по жизни любой кентиш подтвердит мекунад конечно пеши барон рафт барон ақурат кард пеши барон рафт не то что и рафта аки бахили не ман агар бахили мекардам чи хеле вай худаш мара фаҳмонд вақте ман группаи сектораи сарака вастанамид карданда гашт мада гуфта ки мақсад ту бачакора гирифти гуфт чанка бачакора гирифти даклан ман хирсандам не ки ту мара я бор нагуфти ба ма давай гуфтам ки ту мақсад дига дахл надорӣ да и клан ту вақте авлодмедия рафти ту вообще автоматически дахл надорӣ да и чиз
барое ки вай қад як фит мекард бар он гӯшоша мебрида мумкин набуд фақат ягон каси дига фит кардан ин қагап ӯ просто повод коф ки мақсад ягон хема қатишра азбор кунам баъд официально гӯя то что ки ман да клан нестам исубсо не ки манам худаш дар корам набуд мақсад да 100 сол 100 лет ман дар кор нестаю хеле ки то что баҷо кнаем ягом чиша ман 100% медонам вая мефаҳмам 100% вая паи худаши вая миқа медонам ки карьерашаш барон абдурозиқ ба шатазадагиаю ага не қа популярный намешид это факт мақсади гап ки дар ҳаёт берунаи реп ман ҳамира фаҳмидани будам ки конфликти шумо фақат дар он реп да шуд ё ай ҳаёт берунаи реп ҳақорат кард бале ҳамаро ҳақорат кард баъди вай бо группада ҳамада наиҷат кардиста аки гапо да ҷавоб додан дар корака и гапо мумкин вай хиёл мекуна ман я умра дар россияем чун аки гапо проблема нашавам ягон ман ҳам чизаш метарсам барое ки чӣ проблема мешавад мумкин ягон мент кушава да ман мисол ӯ дасти вай любой кор меяка вай қавода миромони нест ҳаёт ба отношенияш ҳаёт да ягон отношения надорам ҳаёт да чотки буд реп дам чотки буд ҳаёт да чотки буд то авлод медиам рафт баъди вай ҳаёт да чотки буд акаҷон додар сусу инам хеле ма калона 97 бай ма 2000 мон хай 99 қад хондагиам 99 бигем да хай мақсад ҳозир аки ба фикри мухлисо гирягай састаранӣ ин чиз медони чӣ хел медонам вай мухлисози бисёр дор автоматически любой кас пишти вай так что как будто ту за счёт хайп кардистам не ки ба хидома да 100 лет не нужда ма да агар хайп бифурам мехезам да райдер дис мезанам мехезам да барон дис мезанам ин ами шондам дис задам бисёриё меган ки то что хайп кардист не ки тема да идея ма пештарако буд да ба хидо пештарако реально и хайп нест просто маъқул нестам одам мақсад агар ту дар ҷои Сиван мебудӣ например бахшиш мепурсидам гӯш брат агар ту дар ҷои Сиван мебудӣ ту ҳамхелин мухлисот бисёр мешуд просмотрот миллион мешуд авлод медиа мегирифт худаш ба как проект мисол тура продвигать мекард ту чӣ кор мекардӣ ана гӯш кунедака умедонӣ ма вақте клана кардам айсарака вае гуфт ки мара мақсади да авлод медиа дар омаданам и буд ки ма дар худам мухлис ҷамъ кунам ёра типа кидат кунам шуморо продвигат кунам ҳамин гапам хеле гап буд ҳамин хеле гапа гуфтаги вай одам агар вай номус дошта ман медонам ки вай номусам надорам вай номус дошта боша вай ягон хе инсоф дошта боша қоил мешавад ҳамин гап не ки ҳамин гапоро ман ба гӯши худам шиндагиам ман ягон хена барои хайпини омадам инҷа ман дар ҳамон тема неинтерес нахеяка шумо даъват кард хай ҳамин хеле гап ҳастай ҳамин хеле гап ҳастай ки ман авлод медиа барои даромадам ки бачакҳои сектора дастгирӣ кунам ман дар ёи чӣ дар конест ман просто авлод медиаро ман мухлисма ҷамъ кунам кидат кунам ёра то что бароншона кидат кунам ман сектора продвигат кунам ҳамин хеле гуфт не ки вай просто повод буда ки мақсад баъди гапҳо гирехтана ки типа отишат кунада хеле не ки ман медонам ки понтай вай одам худаш понтай по жизни дис да Сиван ма гӯш кардам кадом меша поколениеро ё ки чиста прямои диса прямои дис да балабол футбол баскетбол балабол чиба брат дис иқа слабый чихе слабый чиба текст иқа слабый ай брат ягон чоткия текст задиват кадаги ҳамаш фактай да онамҷа ма текста помни хонум да мондагии поёнда ҳамунҷа фактай ҳамунҷа чӣ гапе ҳастаяка 90% фактай 10% фантазия бошад дигараш дар чӣ фактай ҳамаш фактай то что ман никалиш кардам то что вай бачаи холаш хеле ай давохирон мисра ман пантлайнои тра нафаҳмидум не ки прямое ки задиват мекардаги чизо дис ба мисол ман лични вая мешносам чӣ хеле ки вая мухлисо мешносам ку ман у хе дис назадам чӣ хеле ман лични ҳамон одама мешносам кардам ана у хе дис задагем вая худаш хид мекунам гапои мара вая худаш хид мекуна чӣ гуфтагем да биҷо мақсад ту дис зади ки чтобы мардумам гӯш кунанд охи ну типа мара главный худаш гӯш кунам ки брат чӣ главный худаш гӯш кунам дальчи дар кор нест
نه وای مرا چون نکرده وای فهمیدی گناهگوره چون نکرده من او را گفتم بخشش پرس گفتم اما 100% حال میشم نه من بخشش نمیپرسم او خیلی گفتم بخشش نپرسید داوای اگه چی با مقصد یک بار ریس کرد باید دیستانی یک بار ریس کردیست نزدم که من پروستا یک تکتی باید دیست نزدی که دیست دا پاکالینه تام زدی دیست دا پاکالینه باز زدم سیوان زدی دیست دا شون امسی زدی ما دیست زدم давай بعد у ответ до трек поколения типа ай тексти навика Исуса унҷа хай короче ман хит кардам ки дамаяму гапаяму ба ман гирифтам ответ чон додам тура да дист гей гуфтаги вроде нест унҷа гей гуфтаги ма гей нагуфтам да ответ дод гей ма гей нагуфтам хеле гап нагуфтам у гуфтаги ай типа ак фантазияшам колесура у короче поколение да туда бай намегудаги брат ҳа трек поколения да дама намегудаги ҳозир вай бо понд мекна видео мекна ман накардам Исуса давай несу хозир понд та вай чурбана короче як ҳозир кор меша брат мо историяе ки ту гуфтӣ гӯш кардем чӣ хеле ки рӯсо меган твою версию послушали ҳозир як кор мекунем сиван ба занг мезанем ман мехоҳам ки сиван чӣ хеле ки ҳозир ту тарафи худата гуфтӣ тарафи худаша сиван гӯяд модар 100% ака занг ҳозир брат 100% ака чӣ бане занг мезанем сиван ба брат мара учаҷон наистед Да, кажу. сиёҳҷон салом алейкум як бор дига брат сози тенҷӣ Валейкум салом. Валейкум салом акажон. да ёдат аст ман занг зада будам ки як савол дорам туда Хоп, хоп. брат ҳозир мо ки мо короче як барнома да ташне интервю да агар тамошо карда бошӣ ма клаус нидан да интервю гирифтам охир программа шудагӣ Тамошо кардам, гарани маъқул шуд. о отлично раҳмат брат короче ҳозир программа имада барнома имада интервью да мистер хеай брат Хоп. и мо версия как говорится на русском я послушал его версию почему он тебя называет балаболом почему он задисил тебя и я хочу послушать ман мехоҳам гӯш кунам версияи тра брат агар метонистӣ ҳами як-ду калима як-ду гап мегуфтӣ ки чӣ ба мистер хетба дис зад чӣ ба мобайни шумо конфликт шуд версияи ту брат ба гуфти ту Акама гуфтанем ки агар ки ман вай дар ягон қадар гуфти гапо ответ додан мехостум ман давно медодумаш барои ҳамин ман ӯра ҳичиро намегӯм бигениш ки ждатш дорум омаданша ҳамиҷа тамом хорошо акам гап нест брат ба просто ёки шинидаиста бошама бигениш ки ждат дорумша брат тамом сиван бабай хайф всё-таки мегуфтӣ барои ин ки чӣ хеле ки мози фаҳмидем акай ки акай суров о ту мара медонӣ ку акай я гапи западлугиш нест мақсад бом тим боле агар ки барномаи ту боша ман мақсад ҳама одам да внимание мада намефора кардан ту мада занг зада ака имина маҷбурум кардааст ки ман вай ягон хе внимание уделят кунам вақте ки вай мада не интересне у мара биёя умада пеши интересне мешавад мефаҳмам биё брат шабоз биё ман тура жда дорум хай акай суров сиёвуш акаҷон ман туро маҷбур накардастам брат просто ба як чиз ки ҳама ба ози интереснае ки чӣ мегӯям брат фаҳмидӣ барои ки шумо ҷура буден бародар буден брат ман туро маҷбур накардастам просто як хотири ҳамун барои ҳамун видеош ман ки вайда ответам наметиём вай просто инем қадарша мегӯ медона ки дар пеши ман нестай ман наметонам гуфти гапҳои пеши пирсимаш фаҳмидӣ барои ҳам гапош ҳар як сари ҳар як гапош хит кардӣ ҳозир мақсад дар уҷа ҳастам бипирсаниш агар ки ай тарафи ман маладесо мадани то ачхела барое ки ӯ дураяй ман просто медона ки мақсад намерасимша любой чӣ гуфтан мегира пака сиёвуш эгнатло чӣ гнат кести ту иҷа интервюай соз гапза уважительна гапза қил як савол кам брат қил
Gnaagora ka 100% gnaagora ba khido gnaagora maska koftisay nabara mi kamera ra qatosha titidmon tamomi gnaagora mayra mera madin khuja mega чиба ха тест у ҳами қувва дора у ба номи худаш гап намезана ба чизи мардии худаш гап намезана ура бояд ай пишиш барон гап зана ё тағоиш гап зана тағоиш мара ақурат кардага асвита ақурат кардага бо бахшиш пресдага далчи гуфта мужики та аввалам хеле гап намезани у намедонист так темара қатиш гап задам чақчақ кардам тағоиш бахшиш пурсид не ки во хиёл мекунанд ки то што дига одамо бесоибанд у хулигане ки кеста якам уна синвина амида и темура гзаштаги маша 100% чтобы интервью интересно было 100% ягом чиза шид набрен бумонеша титид монен агар бумонен а так брат мақсадат чи буд ки Клаус Аду бо Руизов доди брат Клаус он охуенный пацан барои ки батал қатива интересно мегзара слишком а так қатива якама даврои хуҷанда мехондим ам чин шинос будум қатиш просто в натуре мага пиш надорам ман ами интервюша тамошо кардам чотки мақсад он конфликти чи нест не ягон хи конфликт нест ба ман хай қатиш гап зам ака гуфтам бо хафанаш ай не 100% гуфт мақсад Трамп падарка нести не ки гуфт мақсад мара айзодкини батал проблема истуса ман намекунам батал хай гуфтам накни ихтиёр тохи просто дига нест тохи саперник ман дига надидам да Москва хай темаи мақсад темаи Сиванда дизали чӣ кардӣ баъд як брат райдер ба гузашти бо ман фаҳмидам ки райдер ё чӣ ба не райдер ака ма дизалак неста райдер да барои чӣ барои ки якам ахма дастойни шиттат мекунам маолира доказат мекунам просто ози я моменти ки бояд ма пешравӣ кунам просто яда чиз мара қапидестам хай иншоалло ҳаракат мекунам ман дастойни визиф додам ман боварӣ дорам ай худам ман у мардака творчестваш маъқулай мисол а так ягон хи конфликт неста қатим чақчақӣ буди суса просто ҳамун треки ай фигуру биромад ба фикрам барои ҳамун ба дига хай тема уже ай фигуру ту хезе авлода дизалеги не ман просто ҳамунҷа абаснамат кардам ки мақсад хезе ам титипичи айтимам титипичи неки сектор титипит намеша барое ки ман боварӣ дорам ба чакҳои секторда боварӣ дорам ки мара падвадӣ намекунад ай тарафи нейтрални одам на тарафи мисолӣ на тарафи вай мақсад ҳамин ҳози гираем ва як обычный случай гиря агар ба назари ман ки ҳози сектор як нестай брат барои чӣ ман мегум та барои он ки вроди махач ҳастай фақат махач вроди як навистагиай да ҳама ҷӯ яки пешравӣ кам пешравӣ ҳам кам хеле мо гурӯҳ гуфта ҳози дод намезанем да ҳам хеле как будто хеле мо вроди гурӯҳу вроди ҳама барои худаш кардааст не гурӯҳ ҳаст мақсад мо группа кардем канали ютуб кардем барои ҳама мақсад ҳама каса гуфтем ки дар онҷа я треки мепартем мақалани амода бори ба хай дидем ки бачако Эдвард дарс мехонад Делай пай дарсоша хай ҷа ғарибира медонам ки ҳама кор кунем ян хеден кор махач пишти кору буриш хай махач хати кашондестем майда седвол фаюс задеста инами нам хеле короче ҳамашон ман дидам ки ҳама кор борои ҳамаш бисёра ман хай гуфтам бачакора ки мақсад по возможности ақаллан бикунен не ки то што мо секториага мира фаромӯш накунен и ҳами қагаб достаточно ман хеле давид намекунам ки шумо хеле кунен мақсад бикунан достаточно чтобы ҳами сектора упомянут кардан аё чон наброя барои ки сектор буд аст мемона ман как основателшам ман мисол манам добро додаги будам чи ман азия десантура будем азия 94 ҳамон вақто ба фикри ту кай дуюм гурӯҳи сектор як распад мешавад намеша агар бишавам сахранид кардам он ки баъди як 5 сол мистер хе гуфт не намеша не иншоалло ки мақсад о хеле зависи дар навса ка о вора навсушон мақсад мисол ғам дод ки ҳам хеле хичона бикананд мисол ҳамо агар мефаҳмонданд ки суса ба хубӣ мерафт мисол чӣ хеле конфликт дар пишти ҳами қати сиван шид ҳами чиз намешид мисол ҳами вақта хеле гап чап дист да у исуси намешид дар чапак исуси намешид боварӣ дорам да мисол ин нафави ки хай культура нафаҳмонд аввал гуфт ки ман пишти сиван биромадестам исуса бабу
ма хидам дига чӣ фаҳмидам то што ки ин чейсам ромада пишти сиван ака бик хидаш бромад ага ма 100% бо ма бигам мақсад хчам чотки пацана мисол бромада на агон хе зарар оварда на агон хе фоида оварда га дромаданаш ма мисол аму одам ҳеч ка розӣ набуд дурояд агру амуна сиван каши дровад аз то што сахиб дромад седвов дромад чиста хоҳиш хидам будам аму одаму да сектор дроям сахиб қати ма хидам гап задагам ма 3-4 моҳ хеле гуфтаги шумака илтимос кардагем не ки вақте сектор дромад ҳамчун дига трекадаг нест не ки ма мерам оли вая бедор мекунам хай одами оиладор мара насиҳат кард ки мақсад таам агар ҳамин рӯзода бираси тидам неинтересӣ мешава хай ман умедворам ки мисол бинам агар мотиватсия боша мисол ҳозир медонем чӣ хеле ки аудиторияи реп ами ҳама ҳаму ғаму дарду гирияву нолиши инам хеле гапу чапа барои ҳамин саволи дигаи мо ҳамин ки брат чӣ ба ту якбора ҳамин жёсткий андеграунд ба гузашти ина подпольни чизое ки жёстка мекунанд текстодам аҳамият додам текстод слишком чуқуран мақсад чуқуран ки бояд вай текстое ки ту менависӣ бояд 3 бор 4 бор хонда мақсад фикр кунӣ ки ту ҷа чӣ гуфтаси ин жёсткий андеграунд 100% ҳам дисода ҳам ҳаётӣ агар мисол текстода гӯш кунӣ чуқуран 100% чӣ ба ҳамин соҳа ба гузаштӣ чӣ ба дист задӣ шонем сиба нест дай хеле чиз мисол дар репи тоҷик нест ман надидам ина барон андеграунд мегуфт ки андеграунд мегуфт карлеон андеграунд мегуфт райдер ина андеграунд мегуфт не ки ҳамо чӣ данд карлеон туи муборак хонд барон ошиқӣ да гузашт ягон хай пайп нест это факт то што ки ам хеле шидагия дар репи тоҷик карлеон туи муборак хонд райдер рафт қадира ликвид кард мисол вода бре бизнес боша мисол ма дидам ки ҳами сторонаи андеграунд холияй ма ҳамиса ҳаракат кардам чтобы нома мона ягон хе дар репи тоҷик ма ягон хе плагиатӣ подражат ба худо 80-90% ҳаму одамое ки мисол меган ки ина репер кумир май мухлисое ки меган ина репер кумир май ҳамашон диздан мисол плагиатӣ мекунанд не ки ма худам 100% уверенам ки ма ба худо ҳеҷ кара гӯш намекунам ма ҳам чиста худам стил мекунам чиста ма да ҳами дидона мухлисам гуфти гапо бошама да бас ки мара бифаҳмам ки ма чӣ мақсад дорам а то што ки сӯси хай худо ака бошоид ки мисол агар мо агар оянда звезда ҳам шем не ки иншоалло мо позициямона иш намекунем немиқа гап просто ҳозир ман ака ихе бигум ки мисол ма 30 проект дорам 2 альбоми тайёр дорам просто ҳам андеграундо жёсткие трекҳо жёсткие бадан ҳам бо камтарак ғарибӣ даем хай возможности сӯси а так ман метонам хеле ягон мисол агар исол туи намедоштам ягон хеле мекардам мешид а так ма репа да ҳаёт 3 дараҷа 4 дараҷа мондагим аввал корбор аввал хона пона баъд реп потом ҳозир биёям ту багӯям ки мистер хе мо ту да $100,000 метаем не хай $100,000 слишком бисёр гуфтам $100,000 метаем ту бояд инам хе бачаҳое ки ту гуфти ҳозир андеграунд будану ошиқӣ хондану қатъи фит кардану мисол например райдер да трекаш гуфт ки реп это бизнес 100% ту да ҳамин хел предложение шавад чӣ кор мекунӣ мақсад ту гуфтанӣ ки ман то што алиш кунам бравиам не яка ма да реп не ба худо ма да реп хай хоб бияй реп хоб бияй но то што ки ма мисол агар раҳма ёфтанӣ бошам ба ҳамирое ки хидамози часпидам ба ҳамун роҳ меёвам ма то што ки ма бирам қатъи иш қатъи уш фит кунам мисол хай мумкин вода выгодный боша вода дар кор боша сум мисол во мисол яхе музикантое ҳастанд мисол ояндашона фақат да ҳами реп дидестанд амаи хеле нестам ма мехоҳам мисол ягон кори дига қатъи машғул шавам ма иншоалло ма хондагиам мақсади реп просто ном монам мисол ном мона историяда сум кор карданам ака нимишаед нет чӣ не шумо то што гуфтесен ки агар ягон кас 100,000 тра пида кани хеле да жизни ма намешаву то што ма брам агар қатъи шонам си фит кунам мисол допустим хай шонам си не хай на ралли қатъи фит кунам бо ки нави қатъи фит кунам ошиқӣ бихонам тим боли не агар андеграунд бигам чипа немехонам қатъи любой ошиқӣ андеграунд мехонам любой одаме ки ғамзадагӣ мехонам агар предложение шавад так ма ягон кас қатъи желание фит надорам шумо қатъи дорам атрагоре насиб иншоалло бит авторски гуфтам
хай ба фикри ту топ 5 репери тоҷик. топ ма барона медидам. барон ози нест даст писка. Озир. Бугу. Якум. Қони бугу кадоме ки мухлис Барои ту. барои ман. Барои ту ам 5 вдохновлят кардаги ма да одамо. Вдохновлят кардаги од ба фикри ту амон зуртарам да историяи репи тоҷик. Леон. О. Мистер Хе. Группае ки пасо ама каса зур мекардам ҳамчино. Ма гӯш мекардам синфи 7 будам даже ҳам вақто гӯш мекардам. Группае ки пасо. Теореми тиҷи Ҳақназар амон. Ҳақназар ака теорема уқа гӯш намекардам Ҳақназар не ки мекард. Ҳақназар мекард. Баъд бо кия мисол то 5 репери ки худам гӯш мекунам мисол. В принципе барои ту амон зурам. Ина сем салам в таланте ки мисол полностью чишидаги нестам мисол раскрывачидаги нестам. Мада маъқуле ҳамо творчество амудам. Как репер? Ам мужик. Баъд бо кира бугум. Мисол бо ҳаст сахиб аста. А так ман меёзи в плане того, что ки дар реп сам гузоштагиам, ана меёдам андама. Топ 5 батлери тоҷик за всю историю. Несомненно, Стёпа. Барайдер. Окей, ман дига дар худам конкурент намебинам. Ҳамиё дама мисол маъқулан как батлер. А так ман дига ҳеч кара намебинам батлер. Конкурент ту ба не? Не, ман фаҳмидам. Мисол дига ҳеч кас зур нест дар назари ман меовардам ҳамиё тамом. Мактаби нав чи? Мактаби нав ман тамошо накардам батлершон. Тамошо накардам. Рости гап десанта қайсли дид мекунам десант чётки. Фаҳму. А то, что ай батлерои грандиози ҳамиё додам ман да. Райдер хати Стёпа. Аммо мисол батла ҳамиё чётки кардаги будам. Ха ай пеш баъд чӣ мақсад чӣ проект то тобистон зан мегирӣ брат ма фаҳмидам. Иншоалло насиб зан мегирӣ. Чӣ проекто чӣ плано ё баъди зангирӣ трек репа бас? Баъди зангирӣ мумкин ки ҳар чӣ шиданаш мумкин аст. Мумкин ман репа як сол да бор бихонам ба. А то что ки проект гуфтам ку ам як гала трек тайёр дорам. Хай мебинем ба возможности омада дар ҳамин студияи шумо запис кардан мегирем иншоалло. Хай кадоме дар Москва Play Media нами биёен мисол чётки студия ё реклама мора сундаган ки мо реклама кунем биёен ҳамиҷа карочи звукорежиссёрҳои чётки клип форатон дар ҳамиҷа ягон кадри дига клиптон мекунад чётки ҳамаш бо нархи арзон бо нархи дастрас качество хуени. Ҳазор раҳмат. Саломат бошед. Вай, хай репа кай бас мекунем брат? Ба фикри худа. Номаълум. Мақсад ира намедонӣ. не ма бор бас карда будам но это то что ма бас кардагим чанд 6-7 моҳ нахондам барои чӣ ма бас карда будам ман миравам бугум барои никалиш кардан барои перезагрузка барои стили нав кардан агар ҳамият да бошен трекҳои пеш мумкин гӯш кардаги набошен вақт ам яр хеле сусу мехонам ози чиста стил кардестам чиста як чизе ки мисол фарқ кунад дига одамо да мисол як чиз да ёдам омад дар хотирам омад брат треки тура братишка гирифта треки тура хонд. вай ҳеч намекунам ҳеч намекунам вай ба худо ман худам намедонистам мара дар ҳамуҷа ҳам роӣ кардан дар листчикам ҳам отметка кардан то что акаи треки тай медром бо ҳам комментора удалид кардиам кароҷи исуси хай дром ҳам гӯш кардам хай гуфтам ман гуфтам ка ҳеч хай намекунам мисол ҳамун трека мехонӣ ман припеваша хонам меҳу треки ман да зурша мекунам охи ҳам тексти на менависи ҳам минусарои кунам ушиқӣ фақат хати ман припев уже хондагиам ошиқӣ куне ягон вариант деза ягон хаётӣ припев чётки кстати намеёби маро ама хе припев мезанеми ошиқӣ дар бораи ошиқӣ озмо чӣ гап заде ҳичи брат ошиқӣ соз чӣ ошиқӣ культур набоша ман мехонам мисол гуфтестам ку мекунем нек текстома алиш мекунам чӣ ба неяка мекунем неки ваётирам албатта кардан дар кор ман инами треки мусофири тра кайф мекунам ман як 100 бор зиёд гӯш кардагим рости гап неки реально вложиться конечно ҳеч чизеро ки ту душа вложит мекунӣ яка о чиза бояд қадр кунӣ да барои худам мисол мухлисоам қадр накунанд ози ҳамин репам хеле чизае ки мисол чита бояд асосан чизи кардаги худа бояд худат қадр кунӣ да мисол барое ки ози бо повторяю что мисол мухлисои реп
намедонам чӣ мошондаги ҷон хай короче ман ягон чиз ягон хебадию чӣ надорам хай вода видне вода во чӣ хеле калон шудагиан во ба трекои калон шудагиан таи хубар охирон савол брат дар ҳаёт бояд чӣ хел одам бошӣ честный рӯи факт гап занем мисол пас як аз ғайбат накунӣ хеле гапу чап накунӣ честный бошӣ мисол открытый бошӣ а ёд открытый ҳамин открытый зур айда мисол любой одам қати вақте открытый чақчақ мекунӣ мефаҳми истин лицоша вақте ва як аз қатиш гап мезанӣ мисол дӯстӣ мекунӣ пагаи ҷо мера ақиб ту бо ягон хел дига гап мега ба меои версия ва як аз дига мефаҳми траи хеле хеле гуфтага ба бид нашунам главный честность як бор дигар раҳмат барои омадан саломат боши акаҷон бо хафа нашуда бошӣ шуда не чӣ хафа мешунам главный набрин ам чӣ гап чапа шудага ҳама бинам буфаҳма то што да як бор дигар раҳмат брат омадӣ азо раҳмат бо хафа нашавӣ не чӣ хафа мешунам главный ҳамин чизе чӣ гап чапа бад монен ҳама бинам мисол сиван ту ҳам хафа нашав то что мо звай кардем хафа наша оли пеши хумон бо чақчақ мекунем подписываемся на канал бачако подписаться кунем колокольчика сока канали мара мемонӣ майли гам нест брат монен короче канали мистер хибр